Рӯз ба хайр, апа охарои азиз, меҳрубони ман, ҳама каса созен, хубен. Худои илоҳинам, ҳар куҷое ки ҳастен, соқу саломат бошен. Имрӯз ман барои шумо тавсия метиҳам яке аз детский помадаҳои компанияи Фаберлика. Ҳар як кӯдаки мо орзу дора, ҳатто мехоҳад, ки ҳамин помада кунад. Дар компанияи Фаберлик нав буромада, инам хеле супер помада бигем, безарар барои кӯдакҳои майда. Мекунанд, 11 намуд цвет доранд, мекунанд и ягон зиёну зарарш, даже аллергия, ҳичи наметиҳанд, метавонанд, ки бушӯванд. Лекин як хушбахтия, як хурсандия, ки вақте ки кӯдак орзуи дилша мекунад. Ҳар як каси мо орзуу дили худмо надоштем дар кӯдакимон, лекин набуд шароитое, ки ма ҳама орзуҳои дилма бикунам. Имрӯз барои фарзандом, мо барои чӣ зиндагӣ мекунем? Барои фарзандомон. Тамоми хости дилшона мехоҳам, ки бикунам. Барои ҳамин қадр шумо дам тавсия метиҳам. Беҳад хушрӯвай, кнопкашам хе меҷиқим, хе кнопка дорад, автоматически ҳуй мешава и ҳамин помадаҳо пеш мебиёяд. Нигоҳ кунед, ҳам хебо буш нежный, хушрӯвай. Артикули ишам дар рӯи экран мемонам. Барои фарзандотон обязательно заказ кунед. Ман боварӣ дорам, ки хурсанд мешаванд. Фотимаҷони ма ай хурсандиро, бовар кунед, як чишда, особенно барои, нигоҳ кунед, чӣ хел руш.